ассалому алайкум дӯстон, мардум тамошобинои канали Сауду ТВ. Имрӯз 18 феврали 2026 сол дӯстон, моҳи омади моҳи шарифи Рамазон муборак бошад. Худованд ба ҳар яки моҳу шумо дар ин моҳ сабр ато намоява. хуб кулли моҳа рӯза гирифтана хондани таробеҳора насибу рӯзӣ гардона. бачаи азиз, ба ҳаматон муборак шавад. дӯстони азиз, навори хонаҳои арзон дар канали Сауду ТВ навор кардем. бо диққат тамошо кунед. ман рақамҳоро мегзорам. шояд ягон хона, шояд замин, шояд квартира, умуман чӣ молу чӣ маҳсулоти фурӯшӣ бошад дар WhatsApp роӣ карда метонен. Сауду ТВ, Сауду ТЖ рекламагузорӣ карда фурӯшта мегзора. бачаҳо, навори мо хонаҳои арзон, хонаҳои кредит ҳам ҳастай, мошинаҳои фурӯшӣ ҳам ҳастай. бо диққат тамошо кунед. бачаҳо, дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунен, фаъолият мекунен, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Сауду ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Тоҷикистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Тоҷикистон бор мебаранд. дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонии дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Сауду ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем, бародар азиз. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Сауду ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳами телеграм канали Сауду ТВ. дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстони азиз, мегзарем ба аввалин матароли фурӯшӣ равонкардагӣ. матарол равон кардан ки матароли фурӯшӣ. дӯстони хеле нархҳо редка мешавад. бовар кунед, амира ма 12 000 гуфта мақсад мондан ё қиматтаракан. хай мега ки сум дар кор бояд савдош кунем, дар фурӯш гузоштем. солиш 2025 заряд қатъӣ. як бор ба заряд мегзорен, пур мекунен, 75 километр мегарден. дӯстон, нархиш 12 000 сомон. хеле нархҳо фикр мекунем ки редка мешавад. кадомитон дар корай, ина марҳамат беҳтарин вариант. ду рақами дастӣ, як то WhatsApp мегзорум оиди ҳамин матароли ки мақсад састаяни соз 2025 як сол пеш баромагиай, метонен маълумоти пураша бигирен. 12 000 сомон худо хоҳад бо савдо дора, агар ки аз уми канали мо занг зарен. беҳтарин варианта бачаҳо. нархи арзон монда ки савдо шуда, занг за бигиренш. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. дӯстони азиз, хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар Душанбе ҳай, поёни корвон, баъди пост, ноҳияи рӯдакӣ, деҳаи оби шифо, 5 сотиқ замин, 3 дар хона, 630 000 сомонӣ нархш. нигоҳ кунед бачаҳо, ҳамо территорияҳое ки мақсад ободанд ку шароитҳои хуби зиндагиро доранд, мақсад об, свет, мактаб, магазин, садик, поликлиникаҳо ҳастай, дар оҷа нарх наво қимат мешавад. дӯстон, анаи хонае ки ман навор кардесам, ҷош ҷои ободай, ҳарчанд ки хай ремонтош камтар безебам боша, не ки ҷош ҷои ободай. дӯстони азиз, 5 сотиқа 6 хонага 630 000. лаби роҳи калон, ҳоҷатхона, баня, кладовка, оғил дора. 2 хонаш 4 ба 3, 1 хонаш 5 ба 6, мактаб, поликлиника, магазин наздикай. документҳо бачаҳо ба дили пар муроҷиат кунед, 100%. занг зада масиҳат карда бигиренш. дӯстони азиз, мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ навбатиро нигоҳ кунед ака. дар ноҳияи рӯдакӣ, деҳаи Роғониён, теппаи Самарқандида қарор дорад. 386 000. нигоҳ кунед, мегӯи ягон манзараи чӣ рафтесаме, ягон манзараи зебо рафтесем. ҳамин лесинза қадим меброй. хулоса 386-та 4.5 сотиқ замин дора, 4 дар хона дора, баня дора, калидор дора, ов дора, свет дора,
мактаб дора, аптека, банлиса, ҳамаш хулоса наздикай мегам. Ремонтошам бад нест, фасон ремонт кардагиай, ҷошам ҷои зурай, ҷои обудай, ана ҳамин хонаи мо дар савдо гузошта шудагиай дӯстон. 386 та иншоалло аз уми канали Саудо ТВ ки занг бизанен, ҳамин кадом хонаи чизе ки мо реклама мекунем, айнуми мо гап занен иншоалло муомила, чунки мо худмон соҳибхонаҳо да мегем бачак азиз. дӯстон азиз, мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи назди ҳавлигии фурӯшии навбатӣ ҳастае ки дар деҳаи Навобод, ноҳияи Восе, замини Рушқа мега. Ака баном дӯстон, баном ами территорияро номаш мега замини Рушқа ҳай. 8 сотиқ замин дора, 6 дар хона дора дӯстон азиз. ова бинен дар ҳавлӣ ай. об дора, свет дора, 250 000 сум нарх дора. иншоалло ки аз уми канали мо ки занг бизанен бо арзонтон мекунад. хоб 6 хонага 8 сотиха, ноҳияи Восе, деҳаи Навобод, замини Рушқа. хоб 250 та об свет. маълумоти праша дар рақамҳои дастӣ ёки рақамҳои WhatsApp шонда занг бизанен. ёки рақамҳои дастидан занг занен. одамое ки айрусия тамошо кисен метавонен дар WhatsApp шон лучи нависонен, хуб мешавад. чихел дидестен хона кадом ҳолат чихел қарор дора. ба як-ду хонаи боз нотамом дора, нопурра, болош нопӯшонда дора. хоб далши маълумот занг зада бигирен. дӯстони азиз, ҳамин наворда лайк монен, дар канал подписатсия кунен. дар аввали видео, дар охири видео WhatsApp-и Саудо ТВ гузоштагиай. чизе ки дорем барои реклама кардан рӯӣ кунен. ёки омада аз пешам навор мекунем. бисёре дар комментария менависад ки хонаи фурӯш дорем, дар WhatsApp мо рӯӣ кунем дӯстон. хона беҳтарин вариант қатъияй, акада сум дар корай савдора гузоштай, ина кадомитон мақсад мегирен, кадомитон успед мекунен, хушо ба ҳолтон занг зада бигиренаш. дар давр замони ҳозир дӯстон нарх наво гарини қиматай. хеле моментҳо мешавад ки мисол соҳибмулкҳо да сум дар кор мешавад, срочна фурӯшиай арзонтар мегузоранд. хулоса кадомитон мегирен, занг бизанен, масъя кунен бигиренаш. дӯстони азиз, мегзарем ба панҷумин мошини фурӯшӣ. ҳамин мошин дӯстон срочнияги бадай 480 даф 2018 сол, 580 000 пробег. хоб солиш 2016, 420 000 нарх. нигоҳ кунед дӯстон, фура дулан меген ана ҳамияй. хулоса дӯстон, ака мега ки мада важни баъдам сум дар корай, кадомитон мегирен сар як пиёла чой, иншоалло ки муомила мекунем, ҳамин мошинчара мефурӯшем. притсепш мега вазни сабукай, сӯзишворӣ солярка, коробкаш автомат, растамошка, утилизация шидагия, ягон расход надора. мехарӣ сраза кор мебарад, айпишти дивижен мешавад. хоб далши маълумот тариқи рақамҳои WhatsApp занг занед. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. дӯстон, варианти беҳтарини дига, ду хонаи фурӯшӣ ва як мошини фурӯшӣ дар якҷоягӣ 301 000 сомон мега. 301 000 да дута хона, якта мошина метавонен бихарен. далчи гӯш кунем мо чӣ мегем оиди хона. 301 та хонаҳо мега 5 ба 4.5, 5 ба 4.5. документҳо сатвоиза, мактаб пеши хона да, масҷид пеши хона да, об дора, свет дора, ду участкаи 4 сотиха. хоб битонои баъзе хонаҳо бо рехтагии тайёр. ҳар ду участкаҳоро мақсад мега ду участка як мошине ки хонаҳошро бардоштагӣ 301 000 мегем, фаврани баъд савдо мешавад. хонаҳо мега бо газоблок бардоштагиай. ин масъалаш зури бад бо темболи. хоб маълумоти праша дӯстон занг зад бигирен. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, хонаи назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае ки 260 000 сомонай, 260 000, 3 сотиқ замин дора, 4 ҳуҷра дора, шаҳри Турсунзода, регари пешинада қарор дорад. 260 иншоалло ки бо муомила мешавад. кадомитон да ами тарафҳои ки мисол мо ами хонара наво кардем анҷа дар корай, хонатон дар корай, далши маълумотша занг замин чӣ хел десен шикатур кардагӣ. хоб обши 4 ҳуҷра, пашти гидаш маҳкам, 3 сотиқ замин, 260
саудои соз мешавад. аз уми канали мо занг бизанед бача азиз. баъдан чӣ гуфтанем ҳамин масъалаи лайкҳоро дӯстон як конкрет мебинен. ҳамин навор чанд қад тоб рава хонаҳо бо иншоалло саудо мешавад бача азиз. дӯстони азиз, мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшии назди ҳавлегӣ. хонаи фурӯшии назди ҳавлегӣ дар ноҳияи Ёвон. мардуми сарбаланди ноҳияи Ёвон ҳамҷа ҳастен, тамошо кесен. хушо ба ҳолтон. дуҳуҷрага масоҳати 5 сотиқ замин дар чашмасори ноҳияи Ёвон 200,000 сомонӣ нархаш. нархи зора бачаҳо беҳтарин нархе, бовар кунед ин даври замони ҳозиракӣ ҳама чи қиматие. хона мегӯяд дар ноҳияи Ёвон деҳаи чашмасор бешбулоқ мегӯянд ку ҳамоҷа қарор дорад. оби дуимӣ ва барқ таъмин мебошад. гирди ҳавли маҳкам. аз бозори марказӣ мегӯяд то хонара 6 километр роҳ масофа дорад. мағозаи хӯрокворӣ дар наздикӣ мебошад. срочна пул дар кор 200,000 сомон худохоҳ бо савдо мешавад. ина масъалаи оби доимӣ ва бачоки яъне ки обгирӣ боз запасной ҳастаи дӯстон. марамат занг за маслиҳат кида бигирин. 5 сотиқ 2 ҳуҷра 200,000 сомонӣ. дӯстони гиромӣ, мегзарем ба нуҳумин хонаи назди ҳавлегӣ. хонаи фурӯшии назди ҳавлегӣ 4 ҳуҷрага масоҳати 5 сотиқ замин маҳаллаи Раҳимзода шаҳри Кулобда қарор дорад. мега 265,000 мегем, бо иншоалло савдош мекунем. хона дар маҳаллаи Раҳимзода назди Жипром қариби роҳи Калон 5 сотиқ замин, чордархона, ҳаммом дар берун, ҳоҷатхона, аллоҳхона ва анҷомхона. дар ҳавлӣ мега ду намуди об ҳастай. одамое ки хоҳишманден метонен мақсад ки занг бизанен, боз маълумоти пураша бигирен. боз метонанд магазин кунанд. як хонаи дарунгиша мақсад пешвақт мағоза буд. хулоса дӯстон 265,000 сомон боз савдо мешавад. занг зада маслиҳат карда бигиренаш. дӯстон, мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи назди ҳавлегӣ ҳастае ки дуҳуҷрага масоҳати 7 сотиқ, ҷамоати Нури Ваҳдат ноҳияи 5 245,000 сомон нархаш. ассалому алайкум мардум мегам. бародарои муҳтарам, апаву ховаро, дӯстони гиромӣ, подписчикои канали Саудо ТВ. хонаи фурӯшӣ дар 5 ҷамоати Нури Ваҳдат деҳаи Вахе. ҳамаи чизу чораш қатъи фурӯхта мешавад. медорен зиндагӣ мекунен. бисёри бад мақсад ки нороҳат накунен. харидори аниқ биё ай пеш бин тамошо ку, боз муомила дорам. хоб масъалаи барқ овуш мега 24 соатай. ин масъалашда бе ташвиш. 245,000 сомон, ҷамоати Нури Ваҳдат ноҳияи 5 деҳаи Вахе. маълумоти пураша занг бизанен бигирен. дӯстон, мегзарем ба 11-умин хонаи фурӯшии назди ҳавлегӣ. хона бо проекти замонавӣ. 8 сотиқ замин, 2 ҳуҷра, пишти хона роҳи Калон, роҳ Шебен, партофтагӣ тайёр, ноҳияи Вахш, савхози Вахш, духонага 8 сотиқ замин. адрес хоб савхози Вахш, маҳаллаи Муҳоҷирон мега. духона плюс коридори дароз, қариби мактаб, қариби балниса, 8 сотиқ замин, 140,000 сомонӣ. варианти зуре бачако медонен. ин хеле вариантора иншоалло ки Саудо ТВ бисёртар мегзора. ба ҳамин хотир бачаҳо каду метавонен ки мара мешнавен, ҳамин канали Саудо ТВ да подписатся кунен. баъд зангулаша висе кунен. баъдан вақте ки навор кардем, хонаҳои арзон гузоштем, смс-тон мераванд. мегзарем ба 12-умин квартираи фурӯшӣ. дӯстои азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар 6 этаж бо масоҳати 51 квадрат, повороти Ленинград, гардиши Ленинград, ноҳияи шаҳри Душанбе, 260,051 квадрат. срочна кредит дода мешавад. корҳои сохтмонӣ аз катлаванд рафтесай. пешпардохт 100,000 сомон меспорӣ, мондагиша кам-кам то буд шудани
ساختمان میسپاری. این وریانت مانا وریانت بهترین وریانتی خرید کردن خانه با نرخ دسترس. 100,000 سومان داشته باشین میسپارین، باقی ماندگیش هر ماه سپریدن میگیرین. 10,000 میغلطه، 8,000 میغلطه، 5,000 میغلطه. او طرف کاری شما و کاری همی اکای دامساز. فقط از نومی کانال ما زنگ زنین، بیهوده ناراحت نکنین. همی زنگ زنین بگین که ما از کانال سعودو تیوی تماشا کردم. دوستان میگذاریم با 13مین کوارتیره فروشی. کوارتیره فروشی است که دو کمناته کوارتیره در 8 اتاج با مساحت 5 متر کوادراتی. این خانه هم در لنینگراد است. گردشی فابریکا لنینگراد نوهای رودکی. 8 اتاج 50 کوادرات ده خانگاه 235,000 سامانی نرخش. لینسکی رایون. تلفن اخیرش 44 13. از نومی کانال ما زنگ زده مسیحیت کرده میتونین. دوستان عزیز، چیزی که بود، چیزی که یافتیم، چیزی که روی کردین، چیزی که خواهش کردین، چیزی که کامنتار کردین، چیزی که زنگ زده پرسیدین، همش حرکت کنه ور کردیم. انا بود دالچی برای رکلام واتساپ میگذارم. چیزی که باشه با روی کنه رکلام کرده فروشته میگذاریم. همین نوار لایک کنین، در کانال پادپیسا سکنین، در واتساپ برای رکلام مراجعت کرده میتونین. دوستان عزیز، زنده و سربلند باشین. رحمت که ما را تماشا میکنین. یک بار دیگه ماه شریف رمضان مبارک باشه بچه عزیز.